Шербачаҳои Тикток, лайкҳоро бизанед. Бародар, ай колхозо омад. Шумо телефонои бевотона биёред, телефонои истифода бурдагӣ доред ку дастон, бева биёред. На 50 та айфон овардагӣ, бародаро, 10 таш мондагӣ. Хонда, Редми, Реалми, Техно, любой хе телефона, бародаро, биёрен, ман қабул мекунем. Болои сумтен телефонои пачка пачкатон метавонам. Телефонои бевотона, истифода бурдагитона биёрем, болои сумтен телефонои нав нав, любой хе телефона, бародаро, қабул мекунем. На мақсад, телефони дар хонатон дорем ку, беу, истифода бурдагӣ, кам талаб, шикастагӣ кор мекунам, биёрен, ман қабул мекунем. Болои сумтен ина ҷиян пула телефонта. Ҷиян, телефон чӣ хела созохи? Ина телефон шавовар, болои сум дод, телефон шалиш кан додум. Лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем. Шумо намея, бародаро, кайшаҳр Душанбе занг мезанед. Алишида ранг наи, бародарҷон, ай пеш мер, ай пеш гап мезанам. Алишида бихарем, 25 шаҳр ноел вилоят Хатлон айшоти ма доставка бепулай. 25 шаҳр ноел вилоят Хатлон доставка бепулай, любой ҷо, бародаро, то Душанбе, то Сахвата бепулай доставка. Бихарен агар алишида, болои сумда ай пеш гап мезанам. Бародари Тикток, лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем. Шумо да мия мақсад кадомед, бародаро, алиш кардани, ай пеш гап мезанам. Як хел бародаро занг мезанам, бисёр бад ғам метаванд. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Бор, магазини акай Спонай. Кадомтон, бародаро, айраҳои дур бинам, қирған омаден, я 33 дабитен, 33 дабишнен, телефон аратен, ма там 33 10 сум мешава. Бародаро, ма точкама мегум: та шаҳри Бохтар, кӯчаи Баҳор, магазини акай Спон. Дар паноҳи Худо бошен, лайкҳоро бизанем, бародаро, видеои нав нав мекунем. Шумо да миям.